салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз ҳамихел як салати бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин салат ба мо лозим аст 2 дона тухм, 3 дона картошка, 1 дона бодринг, 300 грамм филе курини, 1 банкачаи майда ҷугори кукуруз, 1 сабзӣ дар об ҷӯшонидашуда. Мо дар аввал картошкаро гирифта аз турбтарошак аз дандонаҳои калон мегузаронем ва дар оби хунук тар карда мемонем. Пас он гӯштамонро ҳамихел реза мекунем, гирифта қоқ мекунем, хушк мекунем, пас он бирён мекунем картошкаҳоро. вақте ки картошкаҳо пухт, мо гӯштҳоро низ бирён мекунем то сурх шуданаш. мо дар ин ҷо гирибиёро ҳамихел реза кардем. гирибиёро низ ба муддати 5 дақиқа бирён мекунем. гӯшти мо ки пухт, мо онро гирифта ҳамихел майда мекунем. бодрингро низ гирифта бо ҳамин шакли дарозрӯя реза мекунем. сабзии дар об ҷӯшонидашударо мегирем, аз турбтарошак аз дандонаҳои майдааш мегузаронем. вақте ки ҳамааш пухт, мо ҳамихел салатро мечинем бо қабатҳо ва дар ҳар як қабат мо майонез мемолем. ногуфта намонад, мо ягон чизро дар ин ҷо намак накардагим. ҳамаашро намак мекунем, ҳар як қабаташро бо таъми худ. ҷугориро бошад аз мобайн мемонем. мо дар ин ҷо як қабат картошкаро дар аввал гузоштем, камеаш мон аз болои, вақте ки ҳама маҳсулотҳоро мо чиндем, аз болояш боз ҳамон картошкаро мечинем ва 2 дона тухмро аз турбтарошак аз дандонаҳои майдааш мегузаронем ва ҳамихел ороиш медиҳем. хайр дӯстони азиз, ба ҳама иштиҳои таом. То видеои оянда.